Фаридуни Хуршед. марҳамат ба сана даъват мекунем. Фаридуни Хуршед бо кафкӯбиҳои шумо. ёрдам мумкине ака? қарсак мезанем. марҳамат. саломат бошед. ман беҳад шодам ки ҳамин ҷоҷа насиби ман шуд. иншолло ки ман ваъда медиҳам ки аз ин дастуротҳои нағз барои мухлисои азиз пешниҳод мекунам. саломат бошед, зинда бошед. Ваши аплодисменты. Ganda